дисладин муҳофизи оилаи шумо аз аллергия. Аллергияи баҳорӣ аллергияи мавсимӣ буда бо номи полиноз машҳур аст. Барои он ки аллергия ҳоли шуморо бад накунад, кӯшиш кунед ки камтар ба кӯча баромада, бештар дар хона ё ҷои коратон бошед. Дари мошин ва хонаҳоро баста кондитсионерро истифода баред. Пеш аз хоб оби ҷӯшонида шуда нӯшед, то гулгардҳо аллергенҳоро аз ҷисми шумо шуста барад. Ҳар ҳафта рахти хобатонро дар оби гарм шӯед ва ҳатман дисладин бигиред. Ин доруро ҳам кӯдакон ва ҳам калонсолони ба аллергия гирифтор бо дили пур истифода бурда метавонанд. Дисладин роҳи ҳалли зуд ва бехатари халосӣ аз аллергия мебошад. Дисладин спрей маводи аврупоӣ буда дорои сертификати мутобиқат аст. Шояд шумо мепурсед ки барои чӣ маст дисладин? Ин доруи зудтаъсир обравии бинӣ, атса ва сурхшавии чашмонро бартараф месозад. Ҳангоми кунуиз крапивница хориши пӯстро кам мекунад, таъсири сахт надорад ва касро хоболу намесозад. Дисладин дар мубориза бо аллергия ба шумо кӯмак мерасонад. Маззаи хуб дошта тифлакони хурдсол низ инро бедушворӣ истеъмол карда метавонанд. Аз аллергия дар амон будан хоҳед, ҳамеша бо худ дисладин дошта бошед. Дисладин сифати аврупоӣ, нархи дастрас.